салом алейкум бародарони қандум, рекламара сар кардум. Бародарони қандум, ҷавонони муҳтарам, навасаҳо, ҳавасакои қанди бобош, ҳозир мо дар назди бозори Люблино қарор дорем, дар авиакассаи Муслим қарор дорем. Авиакассаи Муслим дастсафкаи авиа дорад, яъне ки ба самолёт дастсафка дорад. шумо метавонед ки ягон чизое ки дорем ки ягон 2 кило 3 кило чизе дорем ки ба Тоҷикистон бефиристем, дар тичен 1 сутка ба Тоҷикистон мерасад, ё ки аз Тоҷикистон шумо метавонед ки ба Россия самолёт тавассути самолёт равон кунем. бародаро ҳозир дурун медорем, бо дурун сёмка мекунем. бародарон, ҳозир мо дар авиакассаи Муслим қарор дорем. яке аз авиакассаҳои беҳтарин аст. баъд ин дастсафка дорад через самолёт. мане ки дастсафка дорад ки тичен 1 суткада, мисол метавонед ки шумо аз Москва душанбе дастсафка кунед, ё ки аз душанбе ба Москва дастсафка кунед. ман имрӯз ҳозир омада 1 суткада ҳамин чизоро шумо метавонед. ва билетҳои арзон дорад, бо дили пур метавонед ки бигиред. ман бародар хиша муаррифӣ кард дар ҳамиҷа. метавонед ки занг занед дар ҳамин номро қатъиё ҳамкорӣ кунед. адрес метро Люблино пеши ТЦ Москва. Не, пеши ТЦ Москва. Торговый центр Москва. ТЦ Москва. Торговый центр Москва. Бузун авиакасса метро Люблино, торговый центр Москва, кафе Баракат. метавонед ки ба ҳамин номро занг занед, муроҷиат кунед. ман инҷода срочная дастсафка Москва Душанбе 1 суткада, ё ки аз Душанбе мо Москва дастсафка мекунем. авиа дастсафка аст, через самолёт аст, самолёт мегирем, ё ки Москва Душанбе дастсафка мекунем. 1 суткада, чисен 1 суткада шумо бортона мегирем. ман инҷода бародаро, бародар оиди билетҳои арзон, билетҳои бо дили пур, яъне ки ҳамин бобота ки шинохтем, бобота ки боварӣ кардем, шумо ҳамин билети шумо ягон майда вай намешавад. мисол ягон фреб бошад, ё ки ягон хатогӣ бошад, ё ки ягон мошенникӣ бошад, алҳамдулиллоҳ ба ин кор шумо авиакассаи Муслим, мана торговый центри Москва, бозори Люблино. шумо ҳамҷо омаден, ин тарафаш маълум мешавад. ҳамҷо мебиен, занг мезанен, иншоаллоҳ ба амри худо кори шумо мешавад.